ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. шинонидани гулу дарахтони ороишию ҳамеша сабз дар маҷмӯъ сабзу хӯрамгардонии кӯчаву хиёбон ва гулгаштҳои пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе дар асоси нақша ва аз рӯи низоми мукаммал сурат мегирад. То имрӯз дар ҳудуди пойтахт зиёда аз 5 миллион дона гулҳои гуногуни ороишӣ шинонида шудааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши Манучеҳри Сулаймон. дар шафати роҳуравҳо, роҳҳои автомобилгард, боғҳои фарҳангии фароғатӣ, гулгаштҳо ва гӯшаҳои алоҳидаи шаҳри Душанбе гулҳо бо тарзи хеле зебо шинонида шуданд. интихоби ранг ва ҷобаҷогузории номгӯи зиёди гулҳо аз завқи баланди эҷодӣ доштани дастандарткорон башорат медиҳад. барои шинонидан ва нигоҳбини гулҳо дар 4 ноҳияи пойтахт исмоили Сомонӣ, Шоҳ Мансур, Сино ва Фирдавсӣ кормандони раёсатҳои истифодабарии роҳҳо муаззаб шуданд, ки ин раванд дар кӯчаву хиёбонҳо бо авҷ ва ҷӯшу хуруш идома дорад. аз ҷумла имрӯз дар хиёбони Рӯдакии пойтахт кормандони муассисаҳои масъул ба хотири сабзухӯрам намудани муҳити атроф дар ду шафати роҳ ҳазорҳо бех гулҳои рангоранг шинониданд. мақсад аз шинонидани гулу сабзазор намудани ҳудуди пойтахт албатта фароҳам овардани шароити арзандаи кору зиндагӣ ба сокинон ва болида сохтани хотири меҳмонон мебошад. ҷараёни корҳои сабзухӯрамгардонӣ дар маҷмӯъ ободу пешрафт намудани шаҳри Душанбе таҳти назорати ҷиддии шаҳрдорӣ қарор доранд ва барои анҷоми чунин корҳо имконоти мавҷуда пурра сафарбар карда шудааст. барои дастрас намудани техникаву механизми зарурӣ, миқдори лозимаи гулу дарахтони ороишӣ ва дигар лавозимоти зарурӣ мушкилӣ вуҷуд надорад ва ин омил бевосита ба пешрафти кор мусоидат намудааст. дар ҳар ноҳия вобаста ба мавзеъҳои муайян гардида аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе гулҳои ҳархела дастрас карда мешаванд. ба ғайр аз ин раёсатҳои истифодабарии роҳҳои ноҳияҳо дорои гармхона мебошанд, ки дар онҳо низ гул парвариш ва дар кӯчаву хиёбонҳо шинонида мешавад. тибқи тартиби муайян гардида кормандони раёсатҳои истифодабарии ноҳияҳо дар якҷоягӣ бо кормандони боғҳои фарҳангии фароғатии пойтахт кӯчаву хиёбон ва гулгаштҳоро ба навбат ва бо дастгирии ҳамдигар гулкорӣ мекунанд. иттилоъ дода шуд, ки соли равон дар ҳудуди боғи ба номи Устод Рӯдакӣ ва баъзе аз мавзеъҳои хиёбони Рӯдакӣ назди Китобхонаи Миллии Тоҷикистон ва майдони Дӯстӣ аз ҷониби фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд зиёда аз 1 миллион дона гул шинонида шудааст. ёдовар мешавем, ки барои корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияти кабудизоркунии қарори раиси шаҳри Душанбе ба тасвиб расидааст ва кор дар 4 ноҳияи пойтахт аз рӯи он ҷараён мегирад. нигоҳбинии гулҳои шинонидашуда албатта масъулияти дигар аст ва ба ин самт низ таваҷҷӯҳи махсус равона гардида мутахассисони соҳибтаҷриба сафарбар шуданд. Манучеҳри Сулаймон, Баҳриддини Зоир, Мақсади Мақсад, Душанбе, Ахбор. қушунҳои сарҳадӣ аз ҷумлаи сохторҳои асосии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ба ҳисоб рафта дар баробари муҳофизати сарҳади давлатии тамомияти арзии мамлакат соҳибихтиёри давлат ва амнияти сокинони кишварро сарбаландона таъмин менамояд. бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар як давраи кӯтоҳ иқтидори мудофиавии ҷузъу томҳои қушунҳои сарҳадӣ аз лиҳози таъминоти техникаву таҷҳизоти ҳарбӣ мустаҳкам гардид ва ҳоло сарҳадбонони даврони соҳибистиқлолӣ барои ҳифзи амнияти ҷомеа, ҳимояи марзҳои кишвар ва истиқлолияти давлатии Тоҷикистон хизматро дар шароити муосир анҷом медиҳанд. тафсилоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. таъсисёбии қушунҳои сарҳадӣ дар таърихи навини давлатдории Тоҷикистон на танҳо омили муҳими таъмин намудани бақову пойдории давлатдории миллӣ, ҳифзи амнияти ҷомеа ва ҳимояи сарҳадот мебошад, балки нишонаи возеҳи истиқлолияти комили сиёсии давлати тоҷикон маҳсуб меёбад. ба таъкиди коршиносон, бинобар сабабҳои маълум Тоҷикистон баъди пошхӯрии собиқ давлати ягона аз ҳиссаи меросии худ ба аслиҳаву техникаи ҳарбӣ, заминаҳои моддиву техникӣ, инчунин инфрасохтори низомӣ бенасиб монд ва дар давраи хеле ҳассос ва басо мушкил амалан дар ҷои холӣ, яъне бидуни таҳкурсии зарурии моддиву техникӣ, аввалан артиши миллӣ ва баъдан қушунҳои сарҳадӣ таъсис дода шуд. таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайваста ва ғамхориҳои доимии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин муҳлати начандон тӯлонии таърих имкон фароҳам овард, ки ҷузъу томҳои
қушунҳои сарҳадбонии мамлакат бо иқтидору мукаммал гардида дар ҳифзу марзу буми ватани аҷдодӣ садоқатмандӣ ва шуҷоати бемисл нишон диҳанд. марзбонони тоҷик ҳамеша амиқан дарк мекунанд ки пешгирӣ кардани зуҳуроти номатлуби ҷаҳони муосир ки маҳз тавассути сарҳад ба амал меояд яке аз роҳҳои таъмини зиндагии осоиштаи мардуми кишвар ва минтақа мебошад. аз ин рӯ ҳукумати мамлакат аз ибтидои таъсисёбии қушунҳои сарҳадӣ то имрӯз ҷиҳати фароҳам овардани заминаҳои муосири меъёрии ҳуқуқӣ, таҳкими асосҳои моддиву техникӣ, бунёду навсозӣ ва таҷҳизониндани инфрасохтори сарҳадӣ, инчунин омодасозии мутахассисони баландихтисоси касбии соҳа тадбирҳои зиёдро амалӣ намуд. тавассути фароҳам овардани заминаҳои ҳуқуқӣ ҳадафу вазифаҳои марзбонони тоҷик дар самти ҳифзи марзи қариб 5000 километра мушаххас гардида, инчунин дар доираи созишномаву барномаҳои ҳамкории фаъолияти муштараки онҳо бо кишварҳои ба мо дӯсту ҳамсоя то рафт вусъат пайдо мекунад. яке аз тадбирҳои аввалине ки барои ноил шудан ба ҳадафҳои дар ин самт гузошташуда мусоидат намуд, бунёду навсозии инфрасохтори сарҳадӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид барои сарҳадбонон мебошад ва имрӯз бо қаноатмандӣ гуфта метавон ки инфрасохтори қушунҳои сарҳадии мамлакат тадриҷан ба талаботи меъёрҳои замонавӣ мутобиқ шудааст. ҳоло сарҳадбонони даврони соҳибистиқлолӣ барои ҳифзи амнияти ҷомеа, ҳимояи марзҳои кишвар ва истиқлолияти давлати тоҷикон хизматро дар шароити муосир анҷом медиҳанд. ҳоло иқтидори мудофиавии ҷузъу томҳои қушунҳои сарҳадӣ аз лиҳози таъминоти техникаву таҷҳизоти ҳарбӣ мустаҳкам гаштааст. таҳким ва тақвияти фаъолияти қушунҳои сарҳадӣ ғайр аз заминаи кофии моддиву техникӣ ва иншооти муҷаҳҳазу мусоид, ҳамчунин аз сатҳи таъминоти онҳо бо кадрҳои баландихтисоси ҳарбӣ ва воқеан содиқу ватандӯст вобаста мебошад. маҳз бо дастгирӣ ва роҳнамоии бевоситаи сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон то имрӯз дар маркази таълимии қушунҳои сарҳадӣ садҳо нафар мутахассисони мақомоти назорати сарҳадӣ омода гардиданд. месазад таъкид кард ки дар баробари ин ҳама ғамхорию дастгириҳо роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат заҳмати хизматчиёни низомиро ҳамеша қадрдонӣ мекунад ва то имрӯз садҳо нафар афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳ аз ҷумла хизматчиёни ҳарбии қушунҳои сарҳадӣ бо мукофотҳои олии давлатӣ қадрдонӣ шуда, ҳазорҳо нафар хизматчиёни ҳарбии қушунҳои сарҳадӣ ва оилаҳои онҳо бо манзили истиқоматӣ ва қитъаҳои замин барои бунёди хона таъмин гардидаанд. дар ҷавоб ба ин ғамхориҳо дар назди сарҳадбонон вазифаҳои асосию муҳим, омодагӣ ба ҳар як ҳолати фавқулода дар хатти сарҳади давлатӣ, ҳимояи баҷон баробари марз ва ҳифзи дастоварду музаффариятҳои давлати соҳибистиқлол меистад. масъулият ва рисолати бузурге ки дар пушти он амнияти аҳолии 9 миллионаи ин марзи муқаддас қарор дорад. имрӯз бо боварии комил метавон гуфт ки марзбонони шуҷои тоҷик дар партави таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз уҳдаи ҳимояи мустақилонаи сарҳади давлатӣ баромада дар ҳифзи дастоварду музаффариятҳои давлати ҷавону тозаистиқлол садоқатманд мемонанд. дар ноҳияи Нуробод сохтмони 4 иншоот аз ҷумла пули мошингузар, бунгоҳи тиббӣ ва синфхонаҳои иловагӣ ки сокинони ватандӯст ва хайрхоҳ бо истифода аз маблағҳои барои сафари ҳаҷ пасандоз намудаи худ бунёд намуданд, дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи Нуробод. соли ҷорӣ дар ноҳияи Нуробод аз рӯи нақшаи чорабиниҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободонӣ аз идомаи сохтмони роҳи маркази шаҳраки Дарбанд, сафолатпӯш кардани роҳҳои пиёдагард, насби ҷӯйборҳои обрави сементӣ, аз навсозии хатҳои барқ ва чароғакунӣ шурӯъ гардида, дар ин самт бинокорон корҳои зиёде ба анҷом расониданд то иншоот дар арафаи ҷашни рӯзи ваҳдати миллии кишвари азизамон ба истифода дода шаванд. то ба имрӯз 93 адад иншоотҳо мавриди истифода қарор доранд ва дар 155 иншоотҳои дигар корҳои сохтмонӣ бо маром идома доранд ва ин иншоотҳо зина ба зина то рӯзи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор дода мешаванд. дар шафати биноҳои истиқоматии шаҳраки Дарбанд ҳамзамон сохтмони майдончаи варзишӣ аз ҳисоби Федератсияи футболи Тоҷикистон бунёд шуда, корҳои сохтмонӣ то рӯзҳои ҷашн пурра анҷом хоҳад ёфт.
маъракаи ниҳолшинонӣ дар масири шоҳроҳи автомобилгарди байналмилалӣ пурра ба охир расида, корҳои сохтмонӣ дар бинои дуошонаи хоҷагии манзилию коммуналӣ ва шабакаҳои барқ дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. Дар сохтмони бинои хобгоҳи коллеҷи муҳандисӣ зиёда аз 23 нафар коргарон дар ошонаи якуми бино ва таҳхона корҳои сохтмониро аз рӯи нақшаи фармоишгар иҷро карда истоданд, то корҳои сохтмону василгарӣ бо сифати баланд анҷом дода шавад. ҳамин тариқ корҳои сохтмонӣ дар иншооти бунёдшаванда бо маром идома дошта, ба истифода додани даҳҳо иншооти таъиноти гуногун барои зиндагии шоистаи мардум пешбинӣ шудааст. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Нуробод. мавзӯи дигар, содироти маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла меваи тару тоза ва сабзавот аз вилояти Суғд ба хориҷи мамлакат афзоиш меёбад. То имрӯз аз вилояти Суғд ба хориҷи кишвар беш аз 51 000 тонна маҳсулоти кишоварзӣ содирот шудааст ки ҳаҷми асосиро сабзавоту мева ташкил медиҳад. гузориши Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. тавассути қатораҳои роҳи оҳан ва дар мошинҳои яхтондору боркашон дар шабонарӯз интиқоли зардолӯи тару тоза ва аз сабзавотиҳо пиёзи барвақтии маҳсули кишоварзон ба шарикони хориҷӣ ҷараён дорад ва давоми якчанд рӯзи охир ҳаҷми содироти маҳсулоти кишоварзӣ афзоиш ёфтааст. имрӯзҳо бо пухта расидани якчанд нави зардолӯи пешпазак дар боғҳои хоҷагиҳою аҳолии шаҳри Конибодом, ноҳияҳои Ашту Бобоҷон Ғафуров дар баробари содироти ин меваи аз нигоҳи экологӣ тозаю шаҳрбори боғбонҳои тоҷик дар содироти маҳсулоти кишоварзӣ аз вилояти Суғд пиёзи барвақтӣ ҳиссаи асосиро ташкил медиҳад. давоми рӯзҳои як ҳафтаи гузашта танҳо тавассути роҳи оҳани минтақаи Суғд ҳар рӯз ҳаҷми ҳамлу нақли пиёзи барвақтӣ аз 2-3 то дар 5-6 қатора афзудааст ва рӯзҳои охир дар 16-18 қатора ин маҳсулот содирот шудааст. афзоиши содироти маҳсулоти кишоварзӣ натиҷаи таҳкими робитаҳои тиҷоратии соҳибкорони ватанӣ бо ширкатҳои хориҷӣ ва афзоиши талабот ба маҳсулоти кишоварзон мебошад. дар содироти сабзавот бахусус пиёзи барвақтӣ беш аз 10 ҷамъиятҳои масъулияташ маҳдуд чун Масолеҳ, Элит Тиҷорат, Наргиз 2016, Исмоилов 2013 нақшу саҳми асосӣ доранд. ширкати Исмоилов 2013 дар ин давра дар 100 қатора беш аз 6000 тонна пиёз содирот намудааст. мо барои содироти пиёз ба соҳибкорони Қазоқистону Федератсияи Россия ҳамкорӣ дорем. талабот дар ин давлатҳо ба маҳсулоти кишоварзии Тоҷикистон зиёд аст. мо метавонистем аз ин ҳам зиёдтар пиёз содирот кунем. барои миқдори қатораҳоро зиёд кардан дар кор аст. вобаста ба талабот минтақаи Суғди роҳи оҳани Тоҷикистон бар замми истифодаи пурраю самараноки вагонҳои боркашони худӣ дар асоси шартномаи ҳамкорӣ бо хадамоти роҳи оҳани давлатҳои Федератсияи Россия, Қазоқистон ва Ӯзбекистон аз вагонҳои боркашони ин давлатҳо истифода мебарад. бо кӯмаку мусоидати ҳукумати ҷумҳурӣ амалӣ намудани тадбирҳои иловагӣ дар давоми рӯзҳои охир маҷмӯи қатораҳои боркашон ба ҳудуди минтақаи Суғди роҳи оҳан ворид гардидааст. дар рӯзҳои охир содирот тавассути вагонҳои боркашон аз истгоҳҳои роҳи оҳани минтақаи Суғд аз 15 то 17-18 адад дар як шабонарӯз расидааст. чанд рӯзи қаблӣ дар як шабонарӯз дар 10-12 қатора ин маҳсулоти кишоварзӣ интиқол дода мешуд. ҳаҷми асосии содироти пиёз тавассути вагонҳо аз истгоҳи Ҷабборрасулов сурат гирифтааст. дар моҳҳои аз январ то ин давраи моҳи май аз ин истгоҳ дар 445 қатора 27 000 тонна пиёз ба хориҷи кишвар интиқол ёфтааст. дар маҷмӯъ аз истгоҳҳои роҳи оҳани вилоят дар беш аз 550 қатора наздики 35 000 тонна пиёз содирот шудааст. имтиёзҳо дар пардохти боҷи гумрукӣ, анҷоми ба расмиятдарории гумрукӣ дар муҳлати кӯтоҳтарин фаъолияти кормандон дар рӯзҳои истироҳат аз ҷумла дар гумруки ноҳияи Ҷабборрасулов ба ҳавасмандии соҳибкорон ба афзоиши содироти маҳсулот мусоидат менамояд. аз вилояти Суғд қисми маҳсулоти кишоварзӣ тавассути мошинҳои боркашон интиқол дода мешавад. дар таъмини мошинҳо терминалҳои нақлиётии ҳудуди вилоят аз ҷумла терминали Хуҷанд нақши муҳим дорад. дар бахши ассоатсия ширкатҳои нақлиётии ватанӣ ва интиқолиандагони хусусӣ бо зиёда аз 80 адад воситаҳои нақлиётии боркашони калонҳаҷм ки ба талаботҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мебошанд сарҷам карда шуданд. дар бозори хизматрасонӣ ҳамлу нақли байналмилалӣ ва логистикии нақлиётии ассоатсия саҳми арзанда гузоштааст. дар 5 моҳи соли ҷорӣ аз тарафи аъзоёни бахши ассоатсияи абад дар вилояти Суғд зиёда аз 10 000 тонн молу маҳсулотҳо ба аз Тоҷикистон воридот ва содирот карда шуданд. аз он ҷумла маҳсулотҳои кишоварзӣ ба монанди пахта, пиёз, меваҳои тару тоза, меваҳои хушк, сабзавот, ғалладона дар умум 5 000 тонна содирот карда шуданд.
дар маҷмӯъ дар ин давраи соли равон аз вилояти суғд ба хориҷи кишвар беш аз 40 000 тонна пиёз фиристода шудааст. натиҷаи густариши ҳамкории соҳибкорони вилоят бо ширкатҳои хориҷӣ аст ки ҷуғрофияи содироти маҳсулот васеъ мегардад. пиёзи барвақтӣ асосан ба Қазоқистони Федератсияи Россия фиристода мешавад ва аз ҳисоби ҳосили пиёзи соли 2018 ба бозори истеъмолии давлатҳои Афғонистон, Туркия, Полша, Украина, Беларус ин маҳсулоти кишоварзӣ пешниҳод гардидааст. бо фарорасидани марҳилаи пухтарасидани қисми сабзавот ва навъҳои барвақтии зардолу кишоварзону соҳибкорони вилояти суғд ҳам ҳаҷми содироти меваю сабзавотро афзун хоҳанд намуд ва ҳам номгӯи маҳсулот аз ҳисоби якчанд навъи сабзавот ва олӯю гелос меафзояд. равзали раҳмон, Илёс Бобоҷон, вилояти суғд, ахбор. дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон маъракаи дарав ва ҷамъоварии алафҳои табиӣ рӯзторӯз вусъати тоза пайдо мекунад. дар хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти Саричашма даравро тариқи ҳашар ба роҳ монданд ва хоҷагидорон азм доранд ки нисбат ба соли гузашта 2 баробар зиёд хӯроки чорво захира намоянд. гузориши Раҳматалӣ Назрӣ аз ноҳияи Шамсиддин Шоҳин. ҷамъоварӣ ва захира намудани хӯроки чорво барои фасли зимистон яке аз масъалаҳои муҳими рӯз буда бо мақсади пешгирӣ аз талафёбии чорво ва сари вақт анҷом додани ин маъракаи муҳим аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ба ин масъала диққати ҷиддӣ зоҳир карда мешавад. айни ҳол дар ҷамоатҳои деҳоти Саричашма ба номи Нуриддин Маҳмудов ва Дашти Ҷум маъракаи дарав ва ҷамъоварии алафҳои табиӣ муташаккилона ҷараён дорад. дар хоҷагиҳои ҷамоатҳои деҳоти Саричашма бошад даравро тариқи ҳашар ба роҳ монданд. хоҷагии деҳқонии Сино 2011 дорои 1600 гектар заминҳои чарогоҳу ғайрикишоварзӣ буда хоҷагидорон ба парвариши чорвои калони шохдор ва моли майда машғуланд. дар талу теппаҳои ин мавзеъ имсол алаф фаровон аст ва онро тариқи ҳашар бо истифода аз техникаҳои соҳавӣ ва дастӣ ҷамъоварӣ карда истоданд. мо дар мавзеи сафедашти деҳаи гулистонии ҷамоати Саричашма қарор дорем ва имрӯз дар инҷо ҳашари умумӣ барои ҷамъ овардани хӯроки чорво захира кардан мо ҷамъ омадем ва аз имсол ки бисёр соли мустоид омад барои мардуми деҳқон дар инҷо мо қариб то имрӯз 250-300 тонна алафҳои табиӣ захира намудем. аслан ҷамъоварӣ ва захираи хӯроки чорво барои аҳолӣ ва хоҷагиҳо талу теппаҳо ва заминҳои ночқазор ба шумор меравад. айни ҳол сокинон бо истифода аз шароити мавҷуда ҷамъоварии алафу гиёҳҳои табииро мувофиқи тавсияи мутахассисон ба роҳ мондаанд. бо мақсади саривақтӣ ва беталаф ҷамъоварӣ кардани хӯроки чорво дар ноҳия ситоди доимоамалкунанда фаъолият дорад ва кишоварзон мақсад доранд ки барои 2 соли оянда хӯрока захира намоянд. хоҷагидорон аз рӯи тавсияи мутахассисон амал карда ҳамаи чораҳоро меандешанд то дар фасли сармо ба мушкилие дучор нагарданд. бо ин мақсад имсол дар ноҳия беш аз 40 000 тонна хӯроки чорво ҷамъоварӣ ва захира карда мешавад. Раҳматалӣ Назрӣ, Эраҷи Қурбоналӣ, ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, ахбор. хабарҳо аз хориҷи мамлакат. бар асари ғарқ шудани киштии мусофирбар дар ҷумҳурии демократии Конго 30 нафар ба ҳалокат расида, зиёда аз 200 каси дигар бенишон гардиданд. дар бандари шаҳри Жунчени музофоти Шандуни ҷумҳурии халқии Хитой аз паҳн шудани газ дар як киштии боркаш 10 нафар ҷон бохта, 19 каси дигар заҳролуд шуд. дар шаҳри Белени, Бразилия, силоҳбадастон ба як тарабхона ҳамла карда 10 нафарро ба ҳалокат расонда, чанд каси дигарро захмӣ намуданд. аз рӯи маълумоти васоити ахбори оммаи маҳаллӣ, силоҳбадастон вориди тарабхона шуда, ҷониби мизоҷон оташ кушода, маҳалли ҳодисаро тарк карданд. мувофиқи маълумоти кормандони хадамоти махсуси Бразилия, ба тарабхонаи шаҳри мазкур гурӯҳҳои силоҳбадасти маҳаллӣ ҳамла карданд. кормандони сохторҳои қудратӣ силоҳбадастонро ҷустуҷӯ доранд. дар музофоти ҳамаи Сурия, гурӯҳҳои террористӣ ба нуқтаҳои гузаргоҳи назоратӣ ва қароргоҳи хизматчони ҳарбӣ ҳамла карданд. баъдан миёни низомиён ва террористон задухурди шадиди мусаллаҳона сар зад, ки дар рафти он беш аз 50 террорист нобуд карда шуда, даҳо силоҳбадасти дигар захмӣ гардид. ҳамзамон кормандони сохторҳои қудратии Сурия зимни задухурди мусаллаҳона чанд техникаи ҳарбӣ ва яроқу муҳимоти ҷангии террористонро нобуд карданд. давоми 3 рӯзи охир хизматчони ҳарбии Сурия дар музофоти ҳама дар рафти гузарондани амалиёти зидди террористӣ зиёда аз 350 террористро безарар гардониданд.
дар бандари шаҳри Шунҷени музофоти шандуни ҷумҳурии халқии Хитой дар дохили як киштии боркаш хориҷшавии газ ба амал омад. Дар натиҷа 10 нафар ба ҳалокат раста, 19 каси дигар заҳролуд шуданд. Кормандони хадамоти дахлдор заҳролуд шудагонро ба беморхона интиқол доданд. тибқи иттилои пешакӣ, киштии боркаш ки дар бандари шаҳри мазкур барои таъмир қарор дошт, дар системаи сӯхторхомӯшкунии он хориҷшавии газ ба амал омадааст. дар кӯли майи нудомбе ҷумҳурии демократии Конго дар пай ғарқ шудани киштии мусофирбар 30 нафар ҳалок шуда, беш аз 200 каси дигар бенишон гардиданд. Кормандони мақомоти полис изҳор медоранд ки бештари ҳалокшудагонро омӯзгорон ташкил медиҳанд ки барои гирифтани маош мерафтанд. Афзоиш ёфтани шумораи ҳалокшудагон аз эҳтимол дур нест, зеро токунун шумораи мусофирони киштӣ дақиқ карда нашудааст. мувофиқи маълумоти пешакӣ, сабаби ғарқ шудани киштии мусофирбар аз меъёри муқаррарӣ зиёд будани мусофирон мебошад. Кормандони хадамоти дахлдор барои пайдо кардани бенишонгаштагон фаъолият доранд. минтақаҳои қисми шимолии Перуро заминларзаи шиддатнокияш 7.5 балл такон дод. Дар натиҷа як нафар ба ҳалокат расида, 11 каси дигар дар беморхона бистарӣ карда шуданд. Маркази заминларза дар чуқури 105 километр ба қайд гирифта шудааст. Аз таконхӯрии замин 55 бинои истиқоматӣ қисман хароб гардид. Дар робита ба ин кормандони хадамоти дахлдор сокинонро ба ҷойҳои бехавф мекушонанд. Заминларзаи шадид сабаби бебарқ мондани даҳо ҳазор аҳолии Перу шудааст. бартарафкунии оқибатҳои заминларза идома дорад. дар минтақаи морҷа ва сангини вилояти ҳилманди ҷумҳурии исломии Афғонистон дар натиҷаи задухурди шадиди мусаллаҳона миёни хизматчони ҳарбии ин кишвар бо гурӯҳҳои мусаллаҳ 30 силоҳбадаст, аз ҷумла 2 роҳбари гурӯҳҳои тундрав ва ҷиноятпеша маҳв карда шуда, чанд ҳаммаслаки онҳо захмӣ гардид. Кормандони сохторҳои қудратӣ пас аз амалиёт дар ҳаҷми махсусан калон, яроқ ва муҳимоти ҷангиро ёфт ва мусодира карданд. Вилояти ҳилманд яке аз вилоятҳои ноамни ҷумҳурии исломии Афғонистон ба ҳисоб меравад. дар робита ба ин ҳукуматдорони ҷумҳурии исломии Афғонистон барои сарнагун кардани гурӯҳҳои силоҳбадаст ба вилояти мазкур иловатан хизматчони ҳарбиро сафарбар мекунанд. қувваҳои ҳарбии ҳавоии ҷумҳурии исломии Афғонистон дар қисми шарқии вилояти Ғазнӣ қароргоҳи гурӯҳҳои силоҳбадастро мушакборон карда 20 силоҳбадастро маҳв намуданд. ҳамчунин дар натиҷаи амалиёти ҳарбии ҳавоӣ ҷабҳа ва техникаҳои марбут ба гурӯҳҳои мусаллаҳ хароб гардид. дар қисми шимолии вилояти Қундуз бошад, силоҳбадасон ба нуқтаи гузаргоҳи назоратии кормандони сохторҳои қудратӣ ҳамла намуданд. дар натиҷа 5 корманди мақомоти полис ҷон бохт. сипас миёни хизматчони ҳарбӣ ва силоҳбадасон даргирии мусаллаҳона сар зад ки дар ҷараёни он низомиён даҳҳо ҷинояткорро ба ҳалокат расонданд. ҳунарҳои халқӣ ва навъҳои гуногуни он дар ҳаёти мардум мақоми хоса доранд ва як падидаи муҳими фарҳанги миллии тоҷикон ба ҳисоб мераванд. аксарияти навъҳои ҳунарҳои мардумӣ дар солҳои соҳибистиқлолии мамлакат рушду нумӯ кардаанд. зульфия раҳимзода оид ба ҳунари кулолгарӣ гузориш медиҳад. кулолгарӣ санъати амалии дастӣ буда дар ҳама давру замон нақшу нигори ҷолиб ва ҷаззобияти маҳсули дасти кулолгарон аз таъриху фарҳанги қадимаи халқи тамаддунофари тоҷик гувоҳӣ медод. Сабагул Сафар ва сокини шаҳри Душанбе буда солҳои зиёд ба кулолгарӣ ва нақш партофтан ба кӯзаҳои шаклашон мухталиф, чойнуку пиёла ва табақҳои гуногун ҳаҷм машғул аст. Ба андешаи ин зани ҳунарманд, кулолгарӣ агарчанде ҳунари заҳматталаб аст, вале яке аз ҳунарҳои зебои мардуми тоҷик мебошад. 36 сол мешавад ки ман ба ҳунари кулолгарӣ машғул ҳастам ва зиндагии худро аз ҳунарам пеш мебарам. имрӯз тайёрам ки ҳамин ҳунари худро ба ҷавонон, асосан ба ҷавондухтарон омӯзонам, чунки зан агар ҳунар дошта бошад дар зиндагӣ ҳеҷ вақт хор намешавад. Сабагул Сафар ва маҳсули дастони худро дар як қатор чорабиниҳои фарҳангии шаҳриву ҷумҳуриявӣ ва ҷашнҳои миллии мамлакат пешниҳод намудааст. тибқи маълумоти оморӣ дар мамлакат зиёда аз 6500 ҳунармандон барои рушд додани ҳунарҳои миллӣ машғуланд. боиси қайд аст ки дар соли 2018 ки соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардида буд, навъҳои ҳунарҳои халқӣ фаромӯшшуда низ аз нав эҳё гардиданд. акнун ҷиҳати густариш ва муаррифии санъати амалии халқӣ дар назар аст ки дар давраи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ солҳои 2019-2021 барномаҳои гуногуни давлатӣ татбиқ карда шуда барои фаъолияти васеъ ва самаранокии ҳунармандони асил шароит фароҳам меоварад ва ҷиҳати муаррифӣ кардани маҳсули ҳунари дастии ҳунармандони мамлакат дар сатҳи байналмилалӣ замина мегузорад.
мактаби санъати ба номи қурбоншоҳ ноёбшови шаҳри хуруғ дар солҳои соҳиби истиқлолӣ таъсис дода шуда дар он 163 нафар нозукиҳои санъати миллиро аз худ менамоянд. давоми 4 соли фаъолият беш аз 30 нафар ин махзани санъату ҳунарро хатм намуда барои такмили маҳорат ба муассисаҳои олӣ ва миёнаи махсус дохил шуда таҳсилро идома медиҳанд. гузориши тоҷинисои Файзуллобек. ба истиқболи таҷлили сазовур аз 30-мин солгарди рӯзи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва эълон гардидани соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, хонандагону омӯзгорони мактаби санъати ба номи Қурбоншоҳ ноёбшоеви шаҳри Хорух намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва эҷодкории худро ба маърази тамошои волидайн ва тамошобинон гардонданд. ҳадаф аз ташкил намудани чунин намоиши фарҳангӣ пеш аз ҳама муаррифии ҳунари волои хонандагони ин боргоҳи ҳунар ва ҷалби наврасони боистеъдод ба эҷодкориву рассомӣ ва ҳунарҳои мардумӣ равона гардидааст. барномаи асосии мо ин асосан дар бораи истиқлолият, яъне ҳадафи асосии ин барнома хонандагоне ки имсол ин боргоҳи онҳоро хатм мекунанд ва ба донишгоҳҳо ва коллеҷҳои санъати шаҳри Душанбе берун аз он дохил мешаванд, яъне мо онҳоро аз ҳамин мактаб гусел мекунем, яъне онҳо имрӯз ба волидайни худ ин барномаи ҳунарии худро яъне намоиш медиҳанд. чорабинии мазкур ҳисоботи эҷодии яксолаи фаъолияти корӣ ном дошта дар он дар баробари намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва эҷодкории хонандагон фаъолияти 8 шуъбаи мактаби мазкур пешниҳоди аҳли толор гардонида шуд. коршиносони риштаи фарҳанг бар он ақидаанд ки баргузори чунин барномаҳои мукаммали фарҳангӣ ба дарёфти чеҳраҳои нави санъат ва мутахассисони беҳтарини соҳаи фарҳанг равона гардида ба ин васила насли наврас нозукиҳои фарҳанги миллати тоҷикро аз худ хоҳад намуд. чорабинии мактаби санъати шаҳри Хорух бо ҳунарнамоии хонандагони ин махзани ҳунар доир гардида беҳтарин номераҳоро хонандагон пешниҳоди падару модар ва масъулини соҳаи фарҳанги вилоят намуданд. баргузори чунин чорабиниҳо хонандагони мактаби санъатро рӯҳбаланд намуда дар замири онҳо ҳисси баланди ватандорӣ ва хештаншиносиро тарбия менамоянд. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахбор ба анҷом расид. хайр, саломату сарбаланд бошед.